орзигул худойқулова сокини ҷамоати деҳоти ба номи Акрам Ҳасанов ба касби ресандагӣ ва дузандагӣ машғул мебошад. ӯ имрӯз ҳамчун иштирокчии озмуни намоишҳои ҳунарҳои миллӣ ки дар маркази ҷамоат аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ташкил карда шудааст, тамоми маҳсулотҳои хешро ба маърази тамошо овардааст. дар ҳақиқат дар ин гӯшаи кишвар бештари занҳо ба ҳунарҳои кашидадӯзӣ ва дузандагӣ машғул мебошанд. холаи Орзигул Худойқулованро сокинони ин ҷо яке аз ҳунармандони хуб мешиносанд. ман ин ҳунарро аз хурдӣ аз модару бибиҳоям омӯхта то имрӯз давом дода истодаам. чӣ қадре ки мебинед, мо ба ин ҷо дар чорабинии намоиши ҳунарҳои мардумӣ иштирок намуда куртаҳои миллӣ, қуроқдӯзӣ, мӯҳрабофӣ, зардӯзӣ ва тоқидӯзии худамон духтаро ба намоиш гузоштаем. ҳамаи ин ҳунарҳоро ман метавонам ва ба фарзандону набирагонам низ омӯзонидаам. дар намоиши ҳунарҳои мардумӣ ки дар ҷамоати деҳоти Акрам Ҳасанови ноҳияи Шаҳринав баргузор гардид, ҳамаи ҳунармандони деҳаҳои тобеи ҷамоат иштирок намуда маҳсули корҳои ҳунарии хешро ба маърази тамошо гузошта буданд. воқеан аз дидани ҳунарҳои мардумии сокинони ин гӯшаи кишвар диққати бинандаро зуд ба худ ҷалб менамояд. дар ҷамоати деҳоти Акрам Ҳасанови ноҳияи Шаҳринав чорабинии намоиши ҳунарҳои мардумӣ ҷашн гирифта истодем. сокинони ҷамоати деҳоти Акрам Ҳасанов имрӯз он ҳунарҳое ки доштанд аз қабили кашидадӯзӣ, қуроқдӯзӣ, ганҷкорӣ, тандурсозӣ ва дигар намудҳои ҳунарҳои мардумиро ба маърази тамошобинон пешкаш намуда истоданд. ҳамчунин дар ин чорабинӣ сокинони тобеи ҷамоати деҳоти ба номи Акрам Ҳасанов ҳунарҳои табақтарошӣ, созтарошӣ, намадбофӣ, дуғкашӣ, пухтани хӯрокҳои миллӣ, нонпазӣ ва ғайраҳоро ба маърази тамошо гузошта буданд. бояд гуфт ки озмун дар ду давра гузаронида мешавад. даври аввал дар ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва ғолибон ба даври дуюм пешниҳод мегарданд. дар ҳақиқат эълон гардидани соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз як тараф барои беҳтар намудани сатҳи зиндагии ҳунармандони мардуми кишвар бошад, аз тарафи дигар дар баланд бардоштани ифтихори миллӣ ва ҳисси ватандорӣ ба ҳунарҳои мардумӣ нақши муассир мегузорад.